сар ба пои зиндагӣ бинҳода мемирем мо. Зода меҳнат зода мемирем мо. Зиндагӣ ҳарчанд гирдоби мураккаб метанад, сода сода зиста ҳам сода мемирем мо. ассалому алайкум бинандагони азизу гироми қадри барномаи офтобборон. Бо маънии ҷолиб барномаи навбати хешро ҳусни оғоз мебахшем. меҳмони имрӯзаи барномаи офтобборон номзади илмҳои филологӣ, дотсенти донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров, муаллими Боҳир Раҷабов ҳастанд. Хушомадед мегӯем ба барномаи офтобборон. мехостем дар ҳар барнома дар бораи ҳаёт ва фаъолияти устод лоиқ силсила барномаҳо таҳия мекунем. шумо якчанд маротиба иштирок кардед ва мехостем дар барномаи имрӯза низ маъноҳои навро ба бинандагони гиромии мо пешниҳод созед, то ба ҷаҳони маънавии онҳо қановатманд гардад. мехостем дар бораи публисистикаи устод лоиқ имрӯз андешаҳои илмии шуморо дониста бошем. дар бораи публисистикаи лоиқ ки шумо мутахассис ҳастед, доир ба фаъолияти ӯ ҳамчун публисист чӣ гуна масалан андешаҳои худро баён карда метавонед? мехостем дар доираи ин мавзӯъ фикру мулоҳизаҳои шуморо дониста бошем. ташаккур. устод лоиқ шералӣ аслан шоир ҳастанд ва дар баробари шоирӣ устод лоиқ шералиро мо ҳамчун таърихнигор, ҳамчун адабиётшиноси варзида, ҳамчун забоншинос, ҳамчун ҷомеашинос шинохтем. ва дар тӯли ки мо тадқиқоти илмӣ бурдем, аз устод лоиқ шералӣ ба ғайр аз шеър беш аз 150 мақолаву мусоҳибаю гузоришҳои ки ҳам ҷанбаи иҷтимоӣ доранд, ҳам ҷанбаи илмӣ доранд, ҳам ҷанбаи публисистӣ доранд, гирдоварӣ намудем ва дар ҳар як мусоҳиба, дар ҳар як мақола ва дар ҳар як гузоришҳои устод лоиқ шералӣ дунёи маънӣ аст, дунёи масалан факт аст. бисёр чизҳое ки масалан хонанда агар онро мутолиа кунад, аз тамоми соҳа масалан баҳравар мешавад. устод лоиқ шералӣ замоне ки ба Душанбе омаданд, аввал баъд аз хатми донишгоҳ ба сифати рӯзноманигор дар рӯзномаи Комсомоли Тоҷикистон фаъолият бурданд. баъд аз он ки шеърҳояшон аллакай шинохта шуд, ҳамчун шоир дар байни мардум машҳур шуданд, ба сифати мудири назми маҷаллаи Садои Шарқ фаъолият бурданд. пас аз он устод лоиқ шералӣ дар иттифоқи нависандагон ба сифати мушовири адабӣ фаъолият бурданд. ҳамчунин муддати зиёд сармуҳаррири Садои Шарқ буданд ва мо аз фаъолияти устод лоиқ огоҳ ҳастем ки дар ба сифати сармуҳаррири маҷаллаи Садои Шарқ буданашон бештар ба масъалаҳои миллӣ рӯ оварданд, ҷашнҳои бузург онҷо баргузор гардид. ва ниҳоят устод лоиқ шералӣ аз солҳои 92-ми асри 20 то охири умрашон ба сифати раиси бунёди забони тоҷикӣ дар Тоҷикистон фаъолият бурданд. устод лоиқ шералӣ навиштаҳояшон аввал дар рӯзномаи Комсомоли Тоҷикистон рӯи кор омад. мо тавре аз навиштаҳояшон огоҳ ҳастем. якум матлаби устод лоиқ шералӣ дар маҷаллаи Комсомоли Тоҷикистон ин наврӯзи Ленинобод унвон дорад. ва ба ин масъала дар китобҳои устод Усмонҷон Ғафуров, дар китоби илмӣ, рисолаи илмӣ Мисбоҳиддини Нарзиқул ҳам инҷо чӣ шудааст, дар бораи аввалин нигоштаҳои устод лоиқ шералӣ маълумот дода шудааст. устод лоиқ шералӣ аз ҳамон оғози фаъолият ҳамчун ба сифати публисист ё нигорандаи масалан мусоҳибаву гузоришҳо ба масъалаҳои фарҳанг, забон, масъалаҳои иҷтимоиёт, масъалаҳои адабиёт бештар рӯ оварданд ва оҳиста оҳиста нигоштаҳояшон дар рӯзномаҳо маҷаллаҳо зиёд гардид ва
чанде аз мақолаи мусоҳибаҳояшон дар рӯзномаву маҷалаҳои хориҷӣ низ нашр гардид, аз ҷумла дар ҷумҳурии Ӯзбекистон, дар Федератсияи Русия, дар маҷалаҳои ҷумҳурии Исломии Эрон мақолаҳои устод Лоиқ Шералӣ нашр гардид. мавзӯъҳое ки дар ин маҷалаҳову рӯзномаҳо дар маҷмӯъ нашр гардиданд ҳоли барои хонанда ошно нест, зеро дар ҳар як мусоҳибаву масалан мақолаҳои устод Лоиқ як китоб гап аст. устод Лоиқ Шералӣ дар публицистикашон аллакай муваффақ буданд, зеро бо як сабки бисёр ҳам сабки барои мардум фаҳмо менигоштанд ва ҳамон ду сарсухане ки яке ба китоби Раҳим Масов, дигаре ба китоби устод Муҳаммадҷон Шакурӣ чӣ оварданд, сарсухан оварданд, муҳаққиқони адабиёт, муҳаққиқони таърихнигорӣ, яке аз насрҳое ки арзиши ҳамин пешгуфтор ба арзиши китоб баробар карданд. воқеан устод Лоиқ Шералӣ дар нигоштани матлабҳои насрӣ сабки хоси худашона доштанд ва аз ҷониби адабиётшиносону олимон нағз пазируфта шуда буданд. ташаккури зиёд устод. баъд мегуфтед ки дар публицистикаи устод Лоиқ маъноҳои худшиносии миллӣ ва забон то чӣ андоза инъикос ёфтаанд? устод Лоиқ Шералӣ дар баробари дигар равшанфикрони солҳои 60-80 асри бист дар аввал дар шеър ва баъдан дар матлабҳои дар амин жанрҳои мақола, мусоҳиба ё ҳамин чизошон масъалаи забон ба бештар рӯ оварда буданд. яке аз ҳомиёни забони тоҷикӣ дар солҳои 60 гӯем хато намекунем, дар баробари оне ки масалан устод Садриддин Айнӣ дар охирҳои солҳои 20-уми асри бист агар барои забони тоҷикӣ ҷонфидоиҳо карда бошанд, масалан талошҳо варзида бошанд ва барои пойдор мондани забони тоҷикӣ саҳм гузошта бошанд ва устод Мирзо Турсунзодову Бобоҷон Ғафуров дар то солҳои 60 ин рисолатро масалан бар дӯш гирифта оварда бошанд, устод Лоиқ Шералӣ дар баробари устод Муҳаммадҷон Шакуров, дар баробари устод Шарофиддин Рустамов, дар баробари Иброҳим Усмонов, дар баробари Гулрухсор Сафиева ва даҳҳо дигарон дар роҳи бақои забон чун рукни муқаддасоти миллӣ саҳм гузоштанд. тавре мо аз матбуот ва ҳам аз адабиёт медонем устод Лоиқ Шералӣ дар бораи забони тоҷикӣ даҳҳо мақолаҳо навиштаанд барои тоза нигоҳ доштани забони тоҷикӣ, барои расидан ба ҳукми қонунӣ гирифтани забони тоҷикӣ ва масалан шарҳу тавзеҳи чандин калимаҳои мураккаб саҳми устод Лоиқ Шералӣ бештар аст. устод Лоиқ Шералӣ воқеан дар аввалин мақолаҳояшон ки дар бораи забон рӯи чоп омад бо номи забони тоҷикӣ бояд мақоми давлатӣ дошта бошад. ин мақола агар дар ҳам муаллифӣ нашр шудагӣ бошад ҳам бисёр масъалаҳоеро барои ҳукумати ҳамонвақта пешниҳод шуда буд ки забони давлатӣ яке аз рукнҳои муқаддаси давлат боқӣ монад ва дар Осиёи Миёна зиёёни тоҷик аввалин шуда масъалаи забонро барои қонунӣ шуданаш чӣ пеш гузошта буданд. воқеан нуктаҳои муҳим дар ҳамин нигоштаҳои Лоиқ Шералӣ бисёр ҳастанд. устод Лоиқ Шералӣ ба масъалаи ному номгузорӣ таваҷҷӯҳ карданд.
ҳамон вақт пешниҳод карда буданд ки бо чанд номҳои ориёӣ, номҳои масалан тоҷикона, масалан ховарон, нишеман, азбаски ҳамон вақт дар душанбе номи бозорҳо зилёни бозору гипразиму ҳамин хел унвонҳо дошт. устод лоиқ пешниҳод карда буданд ки ҳаминҳо ба забони тоҷикӣ масалан иваз кард. Ин 44 сол пеш пешниҳод шуда буданд, лекин дар гуфтугӯи мардумӣ ҳоло ҳам ин номҳо боқӣ мондааст. Агар масалан ба шаҳри Душанбе равем, агар як маҳаллае масалан ба номи гипразим мешиносанд, маҳалли дигара бо номи собиқ бозори масалан зилёни бозор ки мегӯянд бо ҳамон вай мешиносанд. ва баъд аз истиқлолият гардидани ҷумҳурии Тоҷикистон ин масъалаҳо дар ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон масалан баррасӣ шуд. Чандин маҳаллаҳову чандин бозорҳо номҳои тоҷикиро гирифт, лекин дар гуфтугӯи халқ ҳамин чиз боқӣ мондааст. ва устод Лоиқ Шералӣ дар ҳамон лаҳзаҳо, дар ҳамон давраҳо ҳам аз олудагии забони тоҷикӣ бо забони русӣ ҳарф мезаданд, аз олудагии забони тоҷикӣ бо дигар забонҳо мегуфтанд ки аз хона сар карда то масалан мактабу, то масалан донишгоҳу, то беморхона бояд мо ба қадри забон бирасем ва забонамонро чун гавҳаре ки чашм нигоҳ дорем. лекин ибораҳое ки дар ҳамон вақт масалан успед намекунам, здачитит ё ки ба ҳамин монанд ибораҳои русӣ ки ба забони тоҷикӣ омӯхта шуданд пешниҳоди тоҷикиша карда буданд устод Лоиқ Шералӣ, аммо мутаассифона имрӯз ҳам ҳамин чиз дар байни ҷомеа, ҳам дар байни деҳқон, ҳам дар байни масалан омӯзгорон ҳамин чиз ба назар мерасад. Воқеан устод Лоиқ Шералӣ пешниҳодҳое ки дар ҳамон солҳои 88, солҳои 90 пешниҳод карда буданд дар масъалаи тозагии забон, аксарият ҳоли ҳалли худашро наёфтааст ва мо бояд мардумро ба сатҳи забон боло бурорем ва на забонро ба сатҳи мардум поён фарорем. Барои он ки забони тоҷикӣ ин аз давраи давлатдории Сомониён инҷониб масалан ҳукмфармост ба мо мерос шуда омадааст. Дар давра масалан чӣ қадар ҳукмрониҳо масалан ҳукмрониҳо шуд, лекин забони тоҷикӣ мақоми худашро то ҳамин давра пой барҷо гирифта омад. Чандин давлатҳо масалан забонаша гум кард, фарҳангаша гум кард. Мо масалан бинед ки дар давраи аз Сомониён то имрӯз чанд шоирое доштем ки масалан ки бедил масалан Барлос буд ё ки Ҳилолӣ Чағатой буд, лекин бо забони ноби тоҷикӣ, бо забони форсӣ ғазал менавиштанд ё ки масалан адабиёти бисёр оламшумулашон ба мо боқӣ мондааст. Мо масалан аз устод Бедил, аз устод Ҳилолӣ чӣ мероси масалан гаронбаҳо ба худ мо боқӣ монд. ба ҳамин хотир устод Лоиқ Шералӣ дар бораи ҳифзи забон, ҳифзи фарҳанги миллӣ, худшиносии миллӣ бисёр талош меварзиданд ва нуктаҳои ҷолиб ҳам дар чиашон, ҳам дар шеърашон, ҳам дар назмашон, насрашон инъикос ёфтааст ва ҳам дар шеърашон шумо ҳама медонад ки шеъри масалан забон гум карда ҳаст. Заҳр бодо шири модар бар касе ко забони модарӣ гум кардааст. имрӯз ки бисёр оилаҳои ҷавон, оилаҳо ба муҳоҷирати меҳнатӣ ба Федератсияи Россия мераванд, як сабаби масалан ислоҳ нашудани ҳамин омезиши забонҳо ҳамин ба фикри ман аст ва мо бояд ки забони русиро ба тозагии худи забони русӣ суҳбат кунем ва забони тоҷикиро масалан бо ҳамон калимаи ибороти ширини худаш ки ҳазорҳо фарҳангҳо масалан мо таги даст дорем. Ин забономӯзию забондониро мо бояд фарҳанги худашро риоя кунем. Дар баъзи маврид масалан дучори бисёр калимаҳои қабеҳ, дағал мешавем ки барои миллати мо, барои фарҳанги мо роиҷ нест ва
ҳамин чизҳо масалан дар публицистика ё дар масъалаҳои худшиносии устод Лоиқ Шералӣ дарҷ ёфтааст. чизи дигаре ки масалан дар публицистикаи устод Лоиқ Шералӣ инъикос ёфтааст, ин нигоҳ доштани ёдгориҳои таърихӣ. масалан як мақолаи дигар доранд бо номи дар боби анъана. агар бо қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва расму оин муқоиса кунем, қариб мувофиқ мебиёяд. имрӯз дар ҳамон ҷо масалан устод Лоиқ Шералӣ мегӯянд ки дар як тӯи ширкат варзидам ки ҳофизи он тӯй дар мобайни сурудҳояш чанд ғазали узбекӣ мехонд. мо масалан ҳамин қадар ғазалҳои тоҷикӣ дорем, чиз дорем. аз як ҷиҳат ин чиз нақс барои масалан муносибатҳо, барои табодули масалан фарҳангҳо. аз чизи дигар мо барои баланд бардоштани фарҳанги худамон бояд бештар рӯ орем ба фарҳанги миллӣ, ба чи худшиносии миллӣ, худогоҳии миллӣ ва хештаншиносӣ. ташаккур. устод Лоиқ Шералӣ ба сифати раиси бунёди забони форси тоҷикӣ кадом корҳоро анҷом додаанд? ташаккур. устод Лоиқ Шералӣ аз давраи аввали солҳои 90 то охири умрашон ба сифати раиси бунёди забони тоҷикӣ фаъолият бурданд ва дар ин муддат устод Лоиқ Шералӣ бисёр корҳоро ба анҷом расониданд. пеш аз ҳама дар назди бунёд таъсис додани як рӯзномае бо номи Сомон буд ва ин рӯзнома дар муддати кӯтоҳ бо матлабҳои пурмаънияш байни мардум обрӯ пайдо кард. устод Лоиқ Шералӣ дар вақте ки дар маҷаллаи дар ба сифати раиси бунёди забони тоҷикӣ фаъолият мебурданд, чандин китобҳо бо миқдорҳои калон, масалан 50 000 нусха нашр мешуданд. аз ҷумла фарҳанги мушкили адабиёт, онҷа қоидаҳои масалан навиштани ҳуҷҷатҳо нашр шуданд ва тафсири луғати масалан шоҳномаи Абулқосими Фирдавсӣ бахшида ба ҷашнвораи Абулқосими Фирдавсӣ рӯи кор омад. чандин ҳамоишу конфронсу симпозиумҳо бо ташаббуси ҳамин ташкилот сурат гирифт ва дар муддати фаъолият дар ҳамин маҷалла ки давраи ҷанг шаҳрвандӣ фаро расид, ин ташкилот ба мушкилиҳо рӯбарӯ шуд. бар замми ин фаъолияташро давом дод ва барои мардум, барои бой намудани фарҳанги миллӣ, барои бой намудани махзани илм дар робита бо марказҳои байналмилалӣ, бо фондҳои байналмилалӣ чи бисёр чорабиниҳоро рӯи кор гирифт ва хушбахтона устод Лоиқ Шералӣ дар ҳар вазифа, дар ҳар чи мансабе ки буданд, бо осори мондагорашон онҷоро масалан чӣ карданд, масалан дар Садои Шарқ чӣ қадар корҳои анҷом дода бошанд, ба сифати раиси бунёди забони форси тоҷикӣ буданашон низ ҳамин анъанаро идома доданд, фарҳанги моро зинда нигоҳ доштанд. ташаккури зиёд устоди азиз. барои суҳбати гарму самимӣ сипоси аҳли таҳиягарони барномаро мерасонам. итминон дорам ки бинандагони гиромии мо низ аз маъноҳои нав бархурдор шуданд. дар барномаҳои оянда низ дар мавзӯъҳои алоҳида оиди публицистикаи устод Лоиқ суҳбатмонро идома хоҳем дод. хуш омадед ба барномаи мо. саломат бошед. агар 100 сол ҳамҷоӣ маро дигар намеёбӣ, шабу рӯзон худогӯӣ маро дигар намеёбӣ, ба худ ҷӯшида мехушкам мисоли чашмаи кӯҳсор, ба сони сабза ҳамрӯӣ маро дигар намеёбӣ. бинандагони азизу гироми қадр, дар ҳамин ҷо фурсати барномаи Офтобборон ба охир расид. то ҳафтаи оянда хайру хуш мекунем. саломату сарбуланд бимонед. хайр азизон.